Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд дақиқа пеш турнири UFC Fight Night ба анҷом расид, ки дар муҳорибаи асосии турнир ду ҷангвари вазни сабуки UFC Ислам Махачев ва Боби Грин вохӯрданд ва дар ин навор мо ба шумо натиҷаи муҳориба, суханҳои Ҳабиб дар вақти муҳориба ва суханҳои Ислам ва Боби Гринро баъди муҳориба омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро худи ҳозир оғоз мекунем. хотиррасон мекунем, ки аз аввал рақиби Ислам бояд ки Бенил Дариуш мешуд, аммо ӯ осеб гирифт ва ба ҷои ӯ Боби Грин ба муҳориба баромад. Дар вақти муҳорибаи рӯбарӯ байни Ислам Махачев ва Боби Грин каме ҷанҷол шуд ва Боби Грин пеш аз муҳориба гуфт, ки ман ҳамаро ҳайрон мекунам. Барои ҳамин дӯстон биёед мебинем, ки ӯ ин корро карда тавонист ё не. Якум раунд оғоз шуд ва аз оғози раунд Ислам фаъолтар буд. ҳар гуна зарба мезад бо даст, бо по ва албатта ки кӯшиш мекард, ки рақибро ба замин афтона, аммо бори аввал ӯ ин корро карда натавонист. Лекин дуюм маротиба Махачев Гринро ба замин афтон ва дар замин мавқеи худро хуб кардан гирифт. аз сабабе ки онҳо дар назди Ҳабиб буданд, Ҳабиб ба Ислам маслиҳат дода мегуфт: ягон ҷо надаро, задан дар кор, мавқеи хуб гирифта зарба зан, 1 дақиқаву 50 сония вақт аст, ягон ҷо надаро, нафас каш, ана ҳамин гуна, вақти зарба мезанӣ нафас каш, мегуфт Ҳабиб. Просто наноси удары, говорит Хабиб. Никуда не надо заходить. За спину. Кстати, в углу, где находится Хабиб, поэтому все слышит. Ислам продолжает наносить удары. Валакай дар охири сеюм дақиқаи якум раунд Ислам Махачев Боби Гринро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода, даҳум ғалабаи пайдарҳами худро ба даст овард. Акнун дар вазни сабук танҳо Ислам Махачев ва чемпион Чарлз Оливера 10 ғалабаҳои пайдарҳам доранд. Мо Ислам ва мухлисони ӯро табрик мекунем. Ҳозир боша суханҳои ҷангварҳо баъди муҳориба. Ман бо Ислам Махачев ва Ислам дӯстам, туро табрик мекунам. ғалабаи қариб бемуқовимат, худро чӣ гуна ҳис мекунӣ? Худро хуб ҳис мекунам. Пеш аз ҳама алҳамдулиллоҳ. Алҳамдулиллоҳ барои баромад. Ташаккур ба ҳама ва ман хеле шодам. Ман барои ин муҳориба сахт тамрин кардам ва муҳориба зидди Дариушро интизор будам. Умедворам, ки ӯ зуд худро табобат мекунад ва мо боз вомехӯрем. албатта ки мо Бобиро эҳтиром мекунем, ки ӯ дар чунин муддати кӯтоҳ баромад. Барои ту боша ин даҳум ғалабаи пайдарҳам аст, чорум ғалабаи фаврани пайдарҳам. фикр мекунем, ки беақлӣ аст пурсидан, ки кадом муҳорибаро мехоҳӣ, аммо ба ҳар ҳол ту бо кӣ ҷангидан мехостӣ? ман танҳо муҳорибаи унвонӣ мехоҳам. ман аз дигар ҳамаи чизҳо хаста шудам. ман муҳорибаи унвонӣ мехоҳам. ман тайёрам. ман дар ин ҷоям. ман ҳамеша тайёрам. ман ҳамеша сахт тамрин мекунам. барои ҳамин ба ман гӯянд, ки кай ва дар куҷо. Тамом. дар оянда муҳориба зидди Дариуш барои ту шавқовар ҳаст ё ин ки ту ӯро фаромӯш кардӣ? Бенил яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон аст. ман ин чизро медонам. барои ҳамин ман камарбандро мегирам ва ӯро интизор мешавам. ва дӯстон, рақиби Ислам Боби Грин боша гуфт, ки ман сахт дилмондаам, не ки ба ҳар ҳол ман ҳадиаққал ба ӯ 1-2 зарба зада тавонистам. Лекин ӯ маро фавран шикаст дод. чӣ хеле ки гуфта буд. дӯстон, шумо чунин ғалабаро аз Ислам Махачев интизор буден ё не? ҳатман фикротонро нависен. муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали Паҳлавон тамошо карда метонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. дар канал обуна шавед, то бо зуд хонободу сарбаланд бошед.